интизор меравад имрӯз додгоҳи шаҳри Маскав чораи пешгириро нисбати як зодаи 21-солаи Тоҷикистон муайян кунад. Амиршоҳ Ҳусейновро 25 июн бо иттиҳоми занозанӣ бо гурӯҳи тосарҳо ё худ скинҳедҳо боздошт намуданд. ҷанҷол шоми 23 июн дар ғарби Маскав ва баъди он рух дод ки як гурӯҳи скинҳедҳо бо корду силоҳи пневматикӣ дар даст шиорҳои миллатгароёна мезаданд. дар наворе ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст дида мешавад ки аз пеши роҳи тосарҳо гурӯҳе аз зодагони Доғистон ҳамроҳ бо Амиршоҳ Ҳусейнов баромада байни онҳо мушзанӣ оғоз меёбад. Амиршоҳ Ҳусейнов ба авбошӣ бо истифода аз силоҳ муттаҳам мешавад, дар ҳоле ки ба гуфтаи наздиконаш ӯ ширкатдори тасодуфии ин занозанӣ шуда ҳеҷ силоҳу корде дар даст надоштааст. Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд ин қазияро ҷиддан таҳти назорат гирифта барои ҳимоят аз ҳуқуқҳои Амиршоҳ Ҳусейнов вакили мудофиъ ҷудо кардааст.